ассалому алайкум дӯстони азиз, шабатон бахайр бошад. Бар ҳамаи шумо саломатии хоҳон ҳастам. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем дар зери видео лайк монед ва ҳамин видеоро ба ёро дӯстони худтон бирасонед, зеро лайки шумо сабаб мешавад ки дигар бародаро ва хоҳароне ки дар ғарибӣ ҳастанд аз ин хабарҳо бохабар мешаванд. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дӯстони азиз, бар ҳар яке мо шумо маълум аст ки шави ҷумъа, яъне ки ҳодисае ки дар шаҳри Москва содир шуда буд, аллакай дар Федератсияи Русия ҳамчун рӯзи 24 мартро рӯзи мотам эълон карданд. Инро хабар медиҳад раис ҷумҳури Федератсияи Русия Владимир Путин. дӯстони азиз, расме ки шумо дар рӯи экран мебинед, аллакай 2-3 соат пеш нисбати ҳамон муҳоҷироне ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият доранд ва бо ришои дароз гаштаистанд, нисбати ҳамонҳо аллакай ред эълон карданд ва мо ҳамчунин як бародари шумо аз шумо хоҳиш мекунем то ришои худро гирифта партоед, барое ки одам ба одам хеле монандӣ мекуна. шояд ягон ҳамо бадбахтое ки ин кора даст заданд, ё шояд яке аз шумо ба ҳамо инсонҳо мутобиқат, яъне ки монанд нашавед. хуб, баъдан дӯстони азиз, хабарҳое ки мавриди ҳамо шаҳрвандони Тоҷикистон паҳн шудааст, яъне мегӯянд ки аллакай ба ин кор дасти шаҳрвандони тоҷикам ҳаст, нест. Иншоалло ки умед дорем мардуми тоҷик, ғарибое ки аз Тоҷикистон ҳастанд, ба ин корҳо даст намезананд. ва шумо низ ба ҳар хеле гапу чапҳо бовар накунед. Сафорати Тоҷикистон дар Федератсияи Русия мегӯянд ки шумо дар кадом ҳолате ҳам набошед, кӯчагардӣ накунед. Яъне ки рӯзи якшанбе, рӯзи 24 март, рӯзи мотам дар тамоми минтақаи Федератсияи Русия эълон кардагӣ ҳастанд. ман документ дорум, ҳуҷҷатом 100% метавонам лобои хел бигардам. ин гапҳоро ака бимонед, барое ки вазъият хеле ҷиддӣ ҳаст. ҳамин ҳисоб то ҳадди имкон кӯшиш кунед барои худтон проблема нахаред. хуб, худованд нигаҳбони ҳамаи ғарибо бошад, хоҳ ғарибо аз Ӯзбекистон, хоҳ дар Тоҷикистон, хоҳ аз Қирғизистон, аз кадом давлате ҳам набошанд, худованд нигаҳбони шумо бошад. хуб дӯсто, дар ҳама ҳолат эҳтиётиро барои худмон пеша кунем, барое ки вазъият хеле вазмин аст. айни ҳол ҳаро чӣ эҳтиёт кунем.